салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шаҳноз медиа. имрӯз мо дар бораи яке аз ҳунарманди филми духтари деҳотӣ дар бораи Бенёмин яъне Тойган Аваноғлу маълумот пешниҳод менамоем. ба канали Шаҳноз медиа обуна шавед ва гузоштани лайкро дӯстони азиз фаромӯш насозед. Тойган Аваноғлу 24 сентябри соли 1979 дар шаҳри Измири Туркия ба дунё омадааст. Вай писари инженер мебошад. ҳоло вай 41 сола буда қадаш 189 сантиметр мебошад. касбаш ҳунармандӣ инчунин композитор низ мебошад. ӯ дар жанрҳои мазҳака, мелодрама, драма нақшофарӣ мекунад ки асоси филмҳои нақшофаридаи Тойганро жанри мазҳака ташкил менамояд. ба вай аз давраи наврасӣ дар театр короғоз намудан шавқовар буд. пас аз вафоти падараш ӯ ба худ касби ҳунармандиро интихоб мекунад. падараш бисёр мехост Тойган инсони муваффақ дар зиндагиаш бошад. аввалин таҷрибаи актёриро Тойган дар вақти наворгирии филми мазҳакавии канализатсия гирифтааст. нақшофарии Тойган дар филмҳо аз соли 2012 оғоз гардидааст. аввалин филме ки Тойган нақшофарӣ кардааст филми дарозқисми братья враги мебошад. баъдан дар нақши Бенёмин дар филми Сельская красавица мебошад. беняш ҷони ман, ту ҷип харидӣ? барои зигиришта масъала ки дига дар ҷипи акай ҷурахон савор нашавӣ. муваффақиятҳову комёбиҳои ҳунарманд аз силсила филмҳои Дюшман, Кардешлер ва Гюзел Кейлу буда ӯ инчунин дар силсила филмҳои Безумная любовь, Его отец, Опасна для жизни, боз дар якчанд силсила филмҳои дигар нақшофарӣ кардааст. ҳамагӣ дар 15 филм нақшофарӣ намуда, Тойган охирин филме ки дар он нақш офаридааст соли 2020 мебошад. дар бораи ҳаёти оилавии ӯ маълумоте пайдо карда натавонистем, вале агар шумо мехоҳед маълумоти бештаре дар соҳаи ҳунармандии ӯ пайдо намоед, пас метавонед дар сомонаҳои интернетӣ дар саҳифаи шахсии ӯ обуна шуда аз навгониҳои ҳунари актёрии ӯ бохабар бошед. имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз ҳунарманди машҳури Туркия ки маъруф дар филми духтари деҳотӣ бо номи Ҷамол аст бароятон маълумот пешниҳод намоем. ба канал обуна шавед ва гузоштани лайкро фаромӯш насозед. Берк Камкат 9 майи соли 1984 дар шаҳри Анқараи Туркия ба дунё омадааст. берк ҳамроҳи оилааш дар Анқара он қадар зиндагӣ намекунад. барои ӯ лозим мешавад ки бо оилааш ба Эскишехир биравад. қадаш 185 сантиметр мебошад. касби ҳунармандӣ орзуи берк набуд. баъди хатми донишгоҳ беркро барои наворгирӣ дар рекламаҳо даъват менамоянд. баъдан ӯро барои нақшҳои театрӣ ҷиғ мезананд. ҳамин тавр баъди чандин сол маълумоти актёрӣ гирифта, ӯ аввалин маротиба дар филми Ман сирри туро мекушоям нақш мебозад. берк баъди нақшофариаш дар силсила филми Сельская красавица хело машҳур мешавад.
баъди ба охир расидани кори ин филм аллакай ӯро дар кӯчаҳои шаҳр шинохтани мардум оғоз мегардад. тамоми духтарони Туркия бо ӯ ба шавҳар баромаданро орзу мекарданд. соли 2015 Берг дар силсила филми «Великолепный век. Империя Кюсем» нақши қаҳрамон Искандарро мебозад, ки ба ӯ шӯҳрати ҷаҳонӣ мебахшад. соли 2018 Берг дар силсила филми «Гулизор» нақш меофарад, ки ин филм тамошобини зиёди худро пайдо менамояд. Берг бештари вақти худро ба хондани китобу маҷалла, рассомӣ мегузаронад. ба ин нигоҳ накарда, новобаста ки ҳоло Берг дар кадом сину сол аст, лек то ҳол оиладор нашудааст. соли 2016 муносибати ошиқонаи ӯро бо яке аз ҳунарманди машҳури Туркия Сонгул Оден мушоҳида карданд. рӯзноманигорон якчанд маротиба гӯё онҳоро дида бошанд, лек ҳунарманд бошад, гуфтаҳои рӯзноманигоронро рад менамояд. Берг инсони бовиҷдон буда, дар зиндагӣ ба худ бовар дорад. айни ҳол ӯ дар зиндагӣ инсони озод аст. дар сомонаи инстаграмаш бошад шумораи зиёди подписчикои худро дорад. агар мехоҳед оиди ин ҳунарманд маълумоти бештаре дошта бошед, пас метавонед ба сомонаҳои интернетии шахсии Берг обуна шавед, яъне дар Инстаграм ва Фейсбуки ӯ обуна шуда маълумотҳои бештар дар борааш пайдо намоед.